Assalomu alaykum. Guruhi angur va bog'. Mana imroz mo 19 марти 2024 баҳор омадай мо гелосумона бо биягумси деҳқонӣ ғизо дод шудем. Мана метавонед шумоям барои дарахтотон ба қувват шудани ай ҳашаротҳо эмин ёфтан аз ҳамин биягумс истифода баред. Агар биягумс дар кор бошад, ман марҳамат деҳаи шонбарӣ номи ман Аброриддин бо тарзи дуюми ғизодиям жидки биягумс ҳаст ки мо метавонем дар 200 литр об 20 кило ҳамин биягумс андохта дар бехҳои ҳамин ҳар як гелос ё дигар дарахтҳою толезиҳо яксатилӣ резем. Агар бай беҳтарин мешавад барои ғизо додани дарахтҳо. Мана ин дарахтҳои гелос мо қариб кундаш ай як 1.5 метр дар таги хок мондагиаст. Мо я бо тарзи биягумс додан наметавонем. Жидки биягумс ҳамида метавонем сатил қати дар сатил дар 200 литра тайёр карда дар бехҳои ҳамё 1 сатил 1.5 сатил метавонем ки ҳамида жидки биягумс резем. Мана дарахтҳо кам кам ҳушёр шудастанд. Ай хоб мехезанд ки ғизоиётиш дар бехш ҳаст, истифода бурда. Мана иншоалло худо ба гул кардан сар мекунад.